Рӯз ба хайр, бинандагони арҷманд. Сархати хабарҳост дар Радиои Озодӣ. Дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи ҳамлаҳои муттасил ва густурдаи дронҳои русӣ болои Киев дар шаби гузашта, шурӯи сафари давлатии президенти Тоҷикистон ба Чин, солгарди саркӯби эътирозгарон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, рад шудани як пешниҳоди Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид ва хабарҳои дигар мегӯем. Шаби гузашта Русия шаҳри Киевро бо ҳавопаймоҳои бесарнишинаш муттасил ҳамла кард. Қисми асосии ин ҳамлаҳоро системаҳои дифои зидди ҳавоии Украина безарар гардониданд. Баробар бо ин, дар чанд нуқтаи қисмати шарқии Донетск ҳам ҳамлаҳои ҳавоии муттасил идома кард. Афзоиши ҳамлаҳои Русия зоҳиран чун омодагӣ ба амалиёти густурдаи нерӯҳои украинӣ ба ҳадафҳои русӣ дар пайи сафари бо муваффақияти президенти Украина Владимир Зеленский ба Рум, Берлин, Париж ва Лондон арзёбӣ мешавад. Муттафиқони аврупоии Киев ваъдаи тақдими ёриҳои ҳангуфти низомиро ба Украина карданд. Сергий Попко, ки раҳбари умури низомии шаҳри Киев мебошад, гуфт, аз оғози моҳи май ин бори ҳаштум аст, ки Русия Киевро бо ҳавопаймоҳои бесарнишин ҳамла мекунад ва ҳамлаҳои шаби 15 ба 16 май аз назари шиддату шумори паҳпод ё дронҳои истифодашудааш бесобиқа зиёд буд. Попко гуфт, ки ҳамлаҳо бенатиҷа буд, чун нерӯҳои ҳавоии Украина тавонистанд онҳоро сари вақт дида ва нобуд кунанд. Имрӯз сафари давлатии президенти Тоҷикистон ба Чин шурӯъ шуд ва ҳайате ба раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон субҳи 16 май фурудгоҳи Душанберо тарк кард. Қарор аст, дар Чин ӯ нахуст дар барномаҳои вобаста ба сафари давлатӣ ва рӯзҳои 18-19 май дар ҳамоиши сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Чин иштирок кунад. Қисми муҳими маросимҳо дар шаҳри Сиан, маркази маъмурии вилояти Шансии Чин, ҷараён мегирад. Ба навиштаи вебсайти президенти Тоҷикистон, ҳамроҳи президент дар ин сафар вазири корҳои хориҷӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, раисони кумитаҳои телевизион ва радио парвоз карданд. Қаблан Си Ҷинпин, президенти Чин, гуфта буд, ки дар мулоқотҳо моҳи май тарҳи бузурге баррасӣ мешавад. Чин солҳои охир ба яке аз шарикон ва сармоягузорони асосии кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, табдил шудааст ва қисми бештари қарзи хориҷии 3 миллиардии Тоҷикистон аз Чин аст. Имрӯз, 16 май, аз эътирозҳои сокинон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон расо як сол пур шуд. Соли 2022 дар ин рӯз гурӯҳе аз сокинони норозӣ аз шеваи таҳқиқи парвандаи куштори сокини ноҳияи Рошқалъа Гулбиддин Зиёбеков дар шаҳри Хоруғ таҷаммӯъ карданд. Мақомот барои саркӯби эътирозгарон, ки онҳоро гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ номиданд, аз марказ нерӯ фиристоданд, роҳи корвони низомиро дар рӯшон бастанд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон эълон кард, ки эътирозгарон ба низомиён ҳамла карданд, ва аз оғози амалиёт алайҳи онҳо хабар дод. Дар натиҷаи амалиёти мақомот 34 нафар кушта ва даҳо нафар боздошту зиндонӣ шуданд. Сокинон бар ин назаранд, ки кушташудаҳо бегуноҳ буданд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон амали намояндагони ҳукуматро маҳкум карданд. Дар барномаҳои Радиои Озодӣ ҳафтаи ҷорӣ ҳодисаҳои як сол пеш аз назари шоҳидон, таърихчаи ҳодисаҳо ва ҳукмҳои зиндони журналистону фаъолони маданӣ тақдим мешавад. Фаъолону мутахассисони тағйири иқлим аз панҷ кишвари Осиёи Марказӣ барои баррасии мушкилоти ин соҳа дар Душанбе гирди ҳам омаданд. Нишасте, ки бо ташаббуси Бонки Ҷаҳонӣ ва даҳо дигар созмони байналмилалӣ барпо шудааст, 16 ва 17 май ҷараён мегирад ва ташкилкунандагон мегӯянд, мушкилоти вобаста ба тағйирёбии иқлим чунон ҷиддӣ ҳастанд, ки амал ва қарорҳои фавриро тақозо мекунанд. Як ҳадафи муҳим ин аст, ки дарки чолишҳои вобаста ба тағйироти иқлим дар иқтисоду зиндагии мардуми минтақа тағйирот бояд ҷорӣ кунад. Гузориши аз ин ҳамоиш 4 соат баъд дар Ахбори Озодӣ тақдим мешавад. Таҳлилгарони иқтисодии Сандуқи байналмилалии пул гуфтанд, соли 2022 саҳми муҳоҷирони корӣ дар иқтисодҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ афзудааст. Азия Плюс дар хулосаи гузориши ин ниҳоди молӣ навишт, ки дар соли гузашта пулҳои интиқолии муҳоҷирони корӣ аз Русия ба Тоҷикистон ва Узбекистон 2 баробар афзуда аз 13 то 23% маҷмӯи маҳсулоти дохилии ин кишварро ташкил додааст. Ҳаҷми мушаххаси маблағҳои интиқолии муҳоҷирон нашр намешавад ва маҳдудият дар нашри ин хабар ҳам дар сатҳи мақомоти Тоҷикистон ва ҳам Русия чандин сол аст идома дорад. Русия мизбони аслии муҳоҷирони кории тоҷик аст ва соли 2021 аз ин кишвар муҳоҷирон ба Тоҷикистон 1,8 миллиард доллар фиристодаанд. Созмони ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд, пешниҳоди Тоҷикистонро барои ба Душанбе кӯчонидани як маркази вобаста ба ин бахши Созмони Милали Муттаҳидро напазируфтааст. Рӯзи 15 май ҷаласаи махсуси дафтари Аврупоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ баргузор шуд. Дар ин ҷаласа масъалаи аз шаҳри Москав берун бурдани дафтари аврупоии ин ниҳод оид ба бемориҳои ғайрисироятӣ баррасӣ шудааст. Намояндагони Тоҷикистон аз 30 кишвари ширкатдори ҷаласа даъват карданд, ки ин дафтар ба шаҳри Душанбе кӯчонида шавад, вале ин пешниҳод рад шуд ва аксар ҳозирин барои ба шаҳри Копенгаген интиқол додани маркази бемориҳои ғайрисироятии аврупоӣ овоз доданд. Ва акнун қурби асъор барои имрӯз 16 май. Бонки миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 3 сомонӣ арзонтар назар ба дирӯз, яъне 137 сомонӣ муқаррар кардааст. 1 доллари амрикоӣ бетағйир 10 сомонию 91 ва 1 евро 11 сомонию 88 дирам таъин шудааст. Дар бонкҳои тиҷоратӣ қурб метавонад каме фарқ кунад. Ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд ба дидани Ахбори Озодӣ омода шавед. Рӯзи хуб.